душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ноҳияи Хайдиени шаҳри Пекин ташриф оварда аз маркази намоишиву санҷишии шаҳри ҳушманд боздид намуданд. зимни боздид иттилоъ дода шуд, ки ғояи шаҳри ҳушманд аз равандҳои имрӯзаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб рафта, барои мӯътадилгардонии кори низоми нақлиётӣ, истифодаи самарабахши захираҳои энергетикӣ, содагардонии равандҳои идоракунӣ, баланд бардоштани сатҳи бехатарӣ, иштироки шаҳрвандон дар ҳаёти шаҳр, беҳбуди муҳити созгор ва сатҳи зиндагӣ ба кор бурда мешавад. имрӯз ҷумҳурии мардуми чин бо истифода аз технологияҳои пешрафтаи мониторинг, коркарди маълумотҳои калон ва зеҳни сунъӣ дар самти осон гӯш кунем ки Рустам медонем барои чӣ Хитой рафт. Инам каман гӯш кардам, ҳамаро гӯш кардам. Инам ин записда код ҳаст. Анам записта хушрӯ гӯш кунем, озим мондон ролика, намуҷада ҳай. Паролеш. Чӣ да рафт? Ӯ специально камера овардеста, қуш мекунад, хонашда қуш мекунад. Амун бошишгоҳи амун падару худшида. Қуш мекунад. Он намуҷада знака диден, сирх, зангор, одам пешехода гузаштеста нишон метад. вақте ки одам айку таҳлука дай, дилит дига кор мекунад, фикрони дилит сахтар мезанад, амун вазири пазири любойта. Вай установид мекунад, чӣ кортон бад мекунад. Фаҳмидем? Онамуна бинед барои безопасност. Вай шаҳри бехатар да куш намекунад ӯ камера. Ӯ камера специально меёрад, амуҷада мезанад, программаша, схемаоша мезанад, уҷа куш кардаги ишоят. Мезанад, ҳамаи кӯчада мешавад. Ӯ шаҳри бехатар, намедонам амният, ягон ҷода намешавад. ё дига бовар намекунад, на амниятда, на армияда, ягонтада бовар намекунад. Хонааш намешавад. Сомон омада ёд гирифта рафтаги Аврупода, хакери дига кора. Мемонад, ҳамиҷа мебинад. вақте ки дилит сахт задестай, значит ту шубҳаноки вазир бошам, касе бошӣ, любой кас бошӣ. фаҳмидӣ? мебарад кори мекаргиша мекунам. Нестон мекунам. Ман гуфтаистам ки нест мекунам ҳамаро. шоҳид лозим нест. Макиавелизмда шоҳид лозим нест. барои ҳамин тамоми равшанфикрҳои шикор дорад. Фридом Меншен, Иззат Амон нависен, Далери Эмомалӣ нависен, Завқиддин, Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, Иззат Амон, Чоршанбе, бачаҳои чӣ Бадахшон, Фридом Меншен нависен. Ягон кас барои ин равшанфикрое ки суратша мондаги як бор бинен аз киҷоан история шонда буд рӯи интернет дорид, Google дорид, кои чӣ ба дигароя шикор дорам? Савол. Ина бояд гуфт, ина дига ба ҷо кара намешавад. Рустам кадеста. Бояд вес ҷомеаи зиёӣ, мансабдор, зиёӣ, мансабдори тоҷик, вазир, ҳар як кадом буд. Ина ман ролика дидӣ, ролика бин. Касе ки ҳамин оила ба хизмат мекунед. Чӣ берун да будаги отам? Ман дар назар дорам. Ман шуморо мегӯям ки падаротона, модаротона, баъзета хоҳару додаротона кишта пафтагай бо хизмат мекунед. Берун да омада. Ҳамин одам. Маълумот метем. Ҳамин оилада. ман шуморо мегӯям ки унаму записда бинен Рустам чия тамошо дорад. Пешехода одам гузаштеста, рангай сирх, кабуд нишон метад, зелёни нишон метад. вақте ки одам шубҳанок, дилиш сахт мезанад. ӯ хонаашда қуш мекунад. ӯ МВД, амният ягон ҷода қуш намекунад. хонаашда қуш мекунад. вақте ки одам дилиш зад, ина визитка гирифтӣ намедонам, ҳама ҳар рӯз визитка мегирам мансабдоро. дили ҳама чӣ установид мекунад ӯ дига. искусственный интеллект. фаҳмидестен? аниқ мекунад мекишадтон. шумо дар кор нестен. барои он ки шумо дар кор нестен дига. уже ҷои шуморо уже технология иваз кард. мефаҳмад уже. дар кор нестен. барои ҳамин қонуну одамое ки қатъи он вазиру амнияту ки рафиқ буд, на гирифт маҳкам кард. ҳамата мекишанд. ман 1.5-2 сол пеш шуморо гуфта будам ки ҳамата мекишанд. касе ки хизмат мекунад. озанакун аввал мардуми оддӣ сар кард, лидерои маҳкам кард, бачаҳои Бадахшонро қатл кард, массава. ина Рустам кадеста.
қатл кард. ҳамаша рустам кадестай, ҳама кора рустам кадестай. Эмомали Раҳмон пензадай мегардадам тамошо кард. фаҳмидем? ина масава қатл кард. иҷада лидероя депорт кардан, маҳкам кардан определённи одамоя гирифт, маҳкамаш кард. ина уже гузаштестай. шумо дан навбат мебиёд, ҳама дан навбат мебиёд. берун да будагитам мегирад, дарун да будагитам шикор мекунад.